салом дӯстдорони мухталифи варзиш, махсусан варзиши бадансозӣ. имрӯз тасмим гирифтем ки бо яке аз чеҳраҳои шинохтаи маъруфи кишвар Фирдавс Дӯстов суҳбате дошта бошем. Салом. Салому алейкум. Номи ман Фирдавс Дӯстов. Ман ҳашкаратаи чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бадансозӣ, яъне бодибилдинг. аз кай оғоз кардем ҳамин нави варзишро? Баъд аз хатми мактаб ба ман қулай шуд. вақти мактаб мехондем, бисёр вақт тамошо мекардам филмҳои вобаста бо оҳан, яъне бадансозӣ ба ман хеле маҳбуб гардид. чун ман ба толори профит омадам, сараввал шуморо дидам, агар ки шумо мушоҳида карда бошед, ман бештар шуморо нигоҳ мекардам ки чӣ гуна машқ мекунед, яъне ки пайравӣ мекардам ба шумо ки ба мисли шумо шавам, агарчи ин ғайриимкон аст, вале шумо ба кӣ пайравӣ мекардед? Кумири ман Арнольд Шварценеггер буд. Якчанд варзишгарони номӣ буданд. Тамошо мекардем филмҳошонро, машқҳошонро тамошо мекардем, ба ҳава ниёг карда пайравӣ мекардем. дар оила ягон нафар буд ки ба ҳамин намуди варзиш масалан завқ дошт, чун медонем дар ин нави варзиш бештар ҷароҳатҳо инсонҳо мегиранд. Рости гап, дар оилаи мо ягон кас варзишгар набуд, ғайр аз падар. Падар дар вақти мактаб мехондам, ҳамон вақт гӯштанги классикӣ машқ мекарданд. Бале бисёр вақт падар модар мисол тавсия медоданд ки писарам бисёр вазнои вазбинро набардор ки чунки што маиб нашавӣ. аз дарс ҷавоб мегирифтем, рост мерафтем ба толори варзиш. гуфтем ки масалан ба толори варзишӣ омадем, аввалин устоди шумо дар ин ҷодаи варзиш кӣ буд? Ростии гап, аввалин устози махсус ба ҳамин бадансозӣ ман худам сар кардам. Баъд соли 2008-9 баъд аз хатми мактаб курси сеюм мехондам. Баъд Олим Парпиев буд. Он кас мураббии мо, на фақат мураббии ман, балки чанд варзишгарое ки ҳозир номӣ ҳастанд дар республика, ҳамаи варзишгаро устозамон акаи Олим мебошанд. Олим Парпиев, президенти Федератсияи бодибилдинг, пауэрлифтинг ва фитнес ҷумҳурии Тоҷикистон. дар оғози барнома гуфтем ки як 8 карат чемпиони ҷумҳурӣ ҳастем. дар як категория буд, масалан дар як вазн буд ё ки вазнҳо иваз шуданд ба мурури замон? 5 карат, яъне дар вазни худ буд ки ман мисол баромад мекардам то 70 кило, то 75 кило, то 80 кило. Дар вазни худ 5 карат мутлақ шуда ҳастам. 3 карати дигааш дар вазни мутлақ соли 2014, 2016 ва 2018. яъне 2 сол пас. ҳар 2 сол пас. охиро мусобиқа баромад кардем соли 2018 буд. баъд аз он бас кардам, яъне баромад карданро бас кардам. лекин машқ, ҳама вақт машқро дар вақт таъмир мекунам. мо дар сомонаи иҷтимоӣ ин машқҳои шуморо аллакай пайхас кардем. сабаби бас кардан дар чи аст? бисёр вақти холӣ дар кор аст. танҳо бо танаи худ кор кардан қариб 80% вақти худро барои бадани худ сарф кунем. яъне инҷо меравад хӯроки варзишӣ. ҳамаи ин гапа рост бисёр душвор аст, барое ки мо аз ин ҷаҳам бо профессия худ кор мекунем. дутарафа ки шуд, камтар аз ҳамин сабаб вазминтар мебояд. вале ки шумо бояд ҳам машқ нишон диҳед, ба ин нигоҳ накарда бояд бо асаби ором, бо ба худ вақт сол сарф кардан дар кор аст. хеле маблағи бисёр меравад барои тайёрӣ ба мусобиқоти бадансозӣ. бисёр нафарои ҳастанд ки аз ҷиҳати фарбе будан ё ки аз ҳамон ҷиҳати бисёр истеъмол кардани хӯрокҳо яъне танқисӣ мекашанд. шумо ҳамчун як варзишгари ҳирфаӣ ба ин нав инсонҳо чӣ маслиҳат медиҳед? тавсияи ман ҳамин аст ки бисёр одамо ба тарзи хӯрокхӯрии худ аҳамият наметиҳанд. аз ин сабаб бисёр касалиҳо пешкаши одам мегардад. яъне фарбегии баъд гирифтори касали қанд шуданаш мумкин одам, фишори баланди хун, яъне бисёр мушкилиҳо ҳастанд. умуман мардуми Тоҷикистон ба маза хӯрдана мо нағз мебинем. аз ҳамин ҳисоб бадан безеб инкишоф меёбад, яъне ба фарбегӣ табдил медиҳад. яъне бояд истеъмоли хӯрокҳои ҳамон хамирӣ яъне камтар шавад. хӯроки миллии мо ош, оши палов ва қуртоб аст. Масалан ман тамрин мекунам.
аз рӯе ки шумо нақшаи корӣ мондагем, ман агар хӯроки қуртоб хӯрдам, ман бояд чӣ қадар машқ кунам? Қуртобро мебиёрам дар як тавақи чӯбӣ, дар он ҷо ҳама фатир, ҳама хамир. Бо мо сер накарда, дар болои ҳамон фатир бо нон майда мебиёрем, ки хушрӯдтар сер шавем ба ҳамин сӯ. Баъд аз ин 3-4 соат организм, яъне меъда сер ва дер ҳал мешавад. Хусусан баъд аз варзиш, варзишгар бисёртар бояд истеъмол кунад сафедӣ. Сафедӣ бисёртар ҳаст дар гӯшт, гӯшти гов, синаи мурғ ё тухм. Ҳамин чизҳоро бисёртар истеъмол кунанд. Шумо метавонед баъд аз машқ пур кардани яъне ҳамин чиз микроэлементҳои витамин ҳар хел ҳаст. Шумо метавонед бо қуртоб пур кардан, ин ба мушак намерад, ин рост мерад ба фарбегӣ. Ё шумо метавонед ҳамин чизро ба мушак табдил додан. Яъне баъд аз машқ метавонед бо биринҷ обҷӯш ё ки гречка обҷӯш ва бо гӯшт истифода кунед. Аз ҳама хубтараш ҳамин аст. Гуфтед ки чанд сол шуд ман дар ҳамин намуди варзиш машқ мекунам, вале ноаён шуд ки чӣ миқдор вақт ва дар ин фосила ҷароҳатҳо чӣ гуна буданд? ҷароҳати вазбини бад не. Дар вақти мо интернет рости гап камтар суст буд, яъне ҳамин информатсиё камтар буданд. Аз ҳамин сабаб бисёр вақт наметавонистем ки тарзи туғри задани ҳамин машқро чӣ хел кардан дар кор. Яъне усулҳоро намедонистед, хубтар намедонистед. Аз ҳамин ҳисоб бисёр вақт мешуд ки дарди миён мешуд, ё мисол дарди китфу, буғумҳо мешуд. Ҳама аз ин чизо аллакай мо медонем. Барои ҳамин ба ҳозира наврасоне ки толори варзиш мебиён якум дуюм рӯз машқ мекунанд, аз пеши худ бисёр нодуруст мезананд. Саросиманд мешаванд. Мисол вазне ки қуввати худаш намерасад, бо маҷбурӣ мезанад ки шарм надорам пеши мисолгар бисёр варзишгарони дигар. Аз ҳамин ҳисоб метавонад ба худ зарари вазни расонанд. Қоидаи қонуну қоидааш кате нишон медиҳем, бисёр ҳамин ҷароҳатҳо ҳозир камтар шуда гастанд. Барои ки мураббӣ бисёр аҳамият медиҳад. Вақти мо бой хеле набуд. То мо ёд гирифтем чӣ хел туғри заданаш, бисёр ҷо хай камтар ҷароҳатҳои сабуктар гирифтем аз ҳамин ҳисоб. Субҳона дар Фаронса. Хӯроки нисфирӯзӣ дар Белгия. Фазои шом дар Итолиё. Шоколатье. Лаззати шириниҳои дунё дар якҷо. Гуфтем ки ҷароҳатҳо яъне камтар буданд. Хоб ба ҳамон миқдори кам буданшонам ягон ҷароҳат буд ки масалан монеа шуд барои ягон чемпионати ҷаҳон рафтан ё ки масалан ба ягон чемпионати байналмилалӣ рафтан? Барои ман бисёр ҷароҳати ҷои миён буд. Бо вазнои вазмӣ мо кор мекардем. Пеши тайёрии мусобиқа 3-4 моҳ монда машқҳомон хеле фарқ мекард. Вазнои вазмӣ ки мебардоштем, мисол мешиштем, мехестем, аз ҳамин ҳисоб камтар миён азоб медод. Ба толори профи чӣ гуна омадем? Ки даъват кард? Чӣ хел хитони интихоб кардем? Ман дар толори варзиши қувват кор мекардам дар назди амфитеатр. Баъд аз вай ба Москва таклиф кардам ба кор. Қариб 1 сол дар Москва будам. 2-3 ҳафта пеш аз ҳамин касали коронавирус баргаштам ба ватан. Баъд дар ин ҷо бисёр ёру рафиқо дӯстом дар ҷа варзиш мекардам. Баъд як ҷой холӣ шуд, як чиз сабаб шуд. Ба ман гуфтанд ки агар хоҳишатон бошад, марҳамат, якта ҷои вакансия ҳаст. Баъд аз он 2 сол мешавад ки ман ҳамҷа ҳастам. Чун дар сомонаҳои иҷтимоӣ мебинем ки дар тӯли 2 моҳ варзишгароне ки нав ба толори варзиш мебоянд аллакай натиҷаи хуб доранд. Мо аз ин пайгирӣ мекунем. Хоб варзишгарони ҳирфаӣ таи даст шумо машқ мекунанд ва ё ин ки на? Шумо медонед тӯли муддати 2 сол бисёр варзишгаро машқ мекардам дар ин ҷо. Балки ягон таи вайҳоро ман ба хусусан мусобиқа тайёр кардагӣ набудам. Дар ин ҷо бисёртар шогирдоне меомаданд ки фарбеҳи бад буданд, меомаданд барои вазни худро хароб карданд. Дар муддати 2 моҳ, 3 моҳ, қариб 4 моҳ то 20-25 килограмм вазнашонро кам мекардам. То ҷое ки ман пайхас кардам ва ё ки мушоҳида кардам, соли 2018 шумо яъне карьераи худро ҷамъбаст кардед ва
якам дар ҷумҳурӣ ба ҳамин навъи варзиш варзишгарон кам таваҷҷӯҳ карда истоданд. Аз чӣ лиҳоз бошад ба фикри шумо? Якум шогирди ман Хуршед Толибов аст. Соли 2011 ман тайёр кардам Хуршедро. Баромад якум ҷой гирифт. 2 ҳафта пас баъд ба мусобиқаи Осиё ба Малайзия сафар кард. Чемпиони Осиё аст, чемпиони ҷаҳон аст. Фахр мекунам ки хеле шогирдро ба саҳна ман баровардам. Камтар масъалаи маблағ, масъалаи молиявӣ муҳимро мебозад. Як моҳа сарфи худ барои бадани худ қариб то 2-3 ҳазор сомон аст. Ин ками кам аст. Ман дар ёдам аст 2016 сол дуюм бор вақте ки чемпиони мутлақ шудам, дар муддати 3 моҳ қариб $2,500 амрикоӣ ман ба худ сарф кардам. Ин қариб 25-24 ҳазор сомон буд дар муддати 2-3 моҳ. Бисёре ҳайрон мешаванд ки мегӯянд акай Фирдавс шумо дакҷо кор мекунед, хеле мисол хеле маблағ барои худ сарф кардед. Кадоме ки мисол зал меомадам дастгирӣ мекардам. Ба фикри шумо аз кадом минтақаи Тоҷикистон дар ин навъи варзиш муваффақанд? Ҳозираштба якум ҷо худи Душанбе ва вилояти Сӯхт. Дар он ҷо сол ба сол варзишгаро хеле зиёд шуда истоданд. Ҳам оид ба бодибилдинг, ҳам оид ба менс физик мегӯянд. Якрӯза тамрини шумо дар Толор бо чанд нафар мегзарад? Аз 7 субҳ ҳамҷа ҳастам то 10 шаб. Бисёр вақт мешавад ки мумкин ман дар як рӯз бо 50 кас, мумкин бо 60 кас кор кунам. Мумкин бисёр вақт мешавад ки зиёдтар то 100 кас мешавад. Мисол як кас, ду касро нигоҳ кунем, ин бисёр одам монда намекунад. Вақте ки мисол 10 кас кати, 20 кас, 30 кас кати якҷоя кор мекунӣ, камтар душвортар аст. Фарзандо ягон нафар ба ин навъи варзиш ола зиёд кадаин ё ки духтарашам пеш машқ мекард, боз 11 сола аст, ба художественная гимнастика машқ мекард. Писарам 13 сола аст, синфи 6, синфи 7. Вақти майда будагиш як 2-3 моҳ теквондо машқ карда буд. Дар хона худам дарс медодам. Дута чиз доштам, лапа, анам мисол кор мекард бо дасту по. яъне бар замми ҳамаи машаққатҳои ин қадаре ки дар Толор машқ тамрин мекунем, боз вақт ҷудо мекунем ки бо фарзандонам ҳам барои хонданшон вақти худро ҷудо мекунем, ҳам бо барои машқ тамриншон. Хай ки мо падар аст, бо бояд ҳар як ваоят ба ҷо орем. Дар умум як саволи дигар аст, масалан чӣ миқдор вақт лозим меояд ки то Фирдавс дӯстов шавӣ? Саволи шумо бисёр писанд аст. Яъне ман то Фирдавс дӯстов шудан, то ҳамин чизе ки дар ҳамон Google пайдо шудан, ман бисёр азоби сахт кашидам. Яъне қариб муддати 6-7 сол ман ҳаракат кардам ки камтар номи худро дар ҷумҳурии Тоҷикистон бардорам. Меҳнат кардам дар кор, камтар сабру тоқат дар кор, барои ки ин варзиш сабру тоқатро талаб мекунад. Бисёр одамо 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ машқ мекунанд, результат ки намешавад, бисёрш роҳафтода мешаванд. Мегӯянд ки ин намешавад, мо мисол 3 моҳ, 4 моҳ машқ карсодем, фоидаш нест. Не, фоидаш ҳамаш ҳаст, балки камтар вақти муайян дар кор аст. Ва вақт бояд хоравад одам, дар вақт бояд хӯрок таъмир кунад. Аз ҳамин ҳисоб фақат ман метавонам Фирдавс дӯстов шудам. Таманияти ине ки шумо ба кулли мардуми Тоҷикистон ҳамчун ҳашкарат қаҳрамони Тоҷикистон. Гуфтанӣ ҳастам ки ҳама гуна варзише ки дар Тоҷикистон ҳастанд, ман тавсия метавонам ки вақти худро беҳуда нагузаронанд, ба варзиш машғул шаванд, саломатии худро нигоҳ кунанд ва ба роҳи бад нараванд. Ба варзиш машғул шаванд ва тани худро солим нигоҳ доранд. Тавсияи ман ҳамин аст барои кулли мардуми тоҷик. Сипоси беандоза ба шумо ки даъвати моро пазируфтед. Дӯстони азиз, ин толор буд толори пуррофид ва ҳар як нафаре ки мехоҳад ба тамрин машғул шавад дар Тоҷикистони мо на танҳо як толори пуррофид аст ва агар имкон ёфтед аз ин толори пуррофид дидан намоед. То барномаи баъдӣ, хайр.